ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаш то мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранмодаро икрем, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо наворасе хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз ноҳияи Рӯдаки, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, территорияи шаҳри Бухта, территорияи дӯстони азиз Хӯросон, территорияи шаҳри Тӯз, территорияи Кӯлоб ва аз квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бухта бо нархи арзон, аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Ваҳдат ва Ҳисор ва дигар тарафҳо. ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем. ва курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 121 сомону 50 дирам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, шумо дам агар ягон хона боша барои реклама кардан, маромад рӯй кунем, реклама мекунем. мегзарем ба якум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пушти 8 дарвозаи Корвон. дӯстони азиз, ҷои беҳтарин, доми нав. духонага квартира аст ки дар сеюм мошина қарор дорад, 35 квадрати метр. духонага дар сеюм мошина доми 4 ошона аст, 35 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва ремонтҳои беҳтарин дӯстони азиз дорад. доми 4 ошона дар сеюмаш қарор дорад. квартира мегӯяд дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ ки бо мегӯяд мақсад ки муомила дорад. ҷои ваъна ҳоҷатхонамаш ҳастае. сон якумаш рақамҳои Тоҷикистон аст, мегафон ахираш 7761 WhatsApp дора, ин рақамҳо ҳам кор мекунад. ва дуюм рақамҳои Россия промои ахираш 9010 инаш ҳам кор мекунад, инаш да WhatsApp ҳам доранд. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пушти 8 дарвозаи Корвон. ҳама чизои лозимӣ дар пешай ва ремонт ҳам дорад. 275 000 сомония мегӯяд, бо муомилаи хуб мегирем, мегӯяд маромад занг занен. рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Россия илтимос мегӯяд, фақат одамони харидор мегӯяд, беҳуда мегӯяд, нороҳат накунед. ина квартирачаи арзон, маромад дигар маълумотои пурра ва нишон аз рақамҳо гирен, маромад. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, ки обам дорад. замин қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Дурахшон. дӯстони азиз, 10 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона фундаментош рехтагӣ аст, ки 1 так калидор, 1 кухни, 1 баня дурушта. гирду банашда одамо зиндагӣ дорад. дӯстони азиз, обуш ҳаста мегӯяд, светча метавонед гузаронед, мисол кай ки хонара бардоштем. дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ, ки боз мегӯяд камтар муомила мекунем, бисёр не камтар мегӯяд муомила мешавад. ноҳияи Данғара, деҳаи Дурахшон. дӯстони азиз, 10 сотиқ замини ҳамвора бо се дар дигар хона фундаментош рехтагӣ. як дона рақамае ки промои рақамҳои Россия кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp доранд. обсет, баня, кухни, калид. дӯстони азиз, дар дони хонае. хоб, ягон савол, tomosha, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин замин фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд ва арзона мекунанд. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад дар мо рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкро занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Зарнисор, пушти доми Марва. ами хел соҳибшон наистам. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Зарнисор, пушти доми Марва. хоб, духонага квартира аст, ки дар 7 ошона. дӯстони азиз, қарор дорад, ки лифти замонавӣ дорад, ки лифтшам кор мекунад. духонагаи кушод дар 7 ошона, 61 квадрати метр, бо обсвет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. дӯстони азиз, дорад. оби гарми хуно, отопление задагӣ аст. хоб, бо мақсад ки ҳама чи боғчаи кӯдакона, мактаб, ҳама чиш дуконҳои мақсад фурӯшӣ ва беморхона мегӯяд дар пеш аст. хай хона ва ремонтҳои беҳтарин, ҳамаш сифоти аъло кардӣ, дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 570 000 сомонӣ, ки бо мегӯяд муомила савдо мешавад. 570 метавонед проекти сехонагаш кунед. хоб, рақамҳои дастӣ ва рақамҳои вавилон мақсад ки WhatsApp шуда, маромад дигар маълумотша гирем.
мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор, шаҳраки уртабуз дӯстони азиз, шаҳри ҳисорда уртабузда. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардага дӯстони азиз ки ин хали хонаҳои навсохтае. 3 дар хона, 1 кухни, 1 ванна мегад дуруштае. хоб гирдванааш маҳкам, хонаи навсох чихел ки дар навор дисем. нархи хона мегад 130 000 сомонӣ аст мегад, бо камтар муомила мешад, ки ба ягон мошинам алиш мешад, болоиш сума мешад. хеопши ба мошин вариант алиши дорад. шаҳри ҳисор дӯстони азиз уртабуздае. хоб ягон савол тамоша, ягон маълумоту иловагӣ хона, агар оиди ҳамин хона фаҳмида, шумо занг занед ба шумо маша фаҳмонда метавонед. дар телевизор ҳама часпонда гастад пад абои. дӯстони азиз, шумо дам агар хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, баромад дӯстони азиз, рақамҳои мо дар аввали видео ҳастаем. ройкна реклама мекунем ва лайкора занед фаромӯш накунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, чойлуби ангури ҳаволи истиашка, ҳидихона маҳкам. хонаи мақсад ки душанбе дай фирдавсӣ дай, мақсад ки хона пешина ине ки ремонт дорад, об свет ҳаст. инам хали мақсад ки хонаҳои проектҳои пешинай бохар ба дили хитон, мақсад ки чизи дар кора алиш мекунед. хона мегад дастирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки бо қайқатихчон муомила мекунед. фақат ноҳияи фирдавсӣ нест, куҷошта нагуфтиям. бо метавонед занг зада маълумотҳои пурраша аз рақамҳошон гиред. рақамҳои мегафон ва рақамҳои ватсапшон бештари маълумот аз ҳамин рақамҳо. навори моро падилсаш кунед дар дигар сайтотон ва лайкора обязательно гузоред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, совхози Ватан. 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хонаи коробка кардага аст дӯстони азиз ки 1 та веран, 1 аловхона, 1 кухни мегад дӯстони азиз, 1 тага ҳоҷатхонам дорад ва 2 та дига мегад баням кардагиае. дӯстони азиз, свет об ҳастай, сертификат мегад дорад. хоб хай хонаи коробка пешхона навес, чизе ки ман номбар кардам ҳастай. дастирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки бо муомила савдош дар назди хона. ноҳияи шаҳри дӯстони азиз, совхози Ватан қарор дорад. 3 дар хона, 1 веран, 1 аловхона, 1 кухни, 1 ҳоҷатхона, 2 та баня. ами хеле ремонташа хитон мекунед. 120 рақамош наста мегафон, кадомто ки мехарем бештар маълумотои пурраша гиред. ва шумо дар аз ки ҷое ки хона, замин, квартира, чизе ки дар кӯб бошад дар комментария мо нависен. мо дар видеои оянда видео карда пешкараштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Рӯдакӣ 75, квартираи 11. духонага квартира ҳастае ки дар чорумошина қарор дорад, 48 квадрати метре. ремонтои хай барои зиндагитон мешавад дӯстони азиз. пеши дӯстони азиз, Ваҳдатда пеши световой дӯстони азиз, световой да мегад соҳибуш. хоб мақсад ки доми чорошона, хоб балконам дорад дӯстони азиз, шароитҳои зиндагишон мегад суд квартира 11. хоб ошхона баня ҳамаш адил аст. нархи квартира 280 000 сомонӣ аст, муомила савдош мегад дар назди хона. аниқ мегад алиш намешавад, тоқа суми холӣ катӣ ва дӯстони азиз, термис ҳама чи мегад дора қатиш меистад, балкони калон. хоб рақамҳои мегафони соҳибшона кадомто ки мехарем маҳрамат занг занед. агар шумо дар мамхали квартираи фурӯшӣ, хонаи заминӣ, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан бошад, маҳрамат дар ватсап мо дар аввали видео аст 20 дарои кунед, мо реклама мекунем. лайкора занед ва навори моро дар имо, ватсап, телеграм, тикток, дигар мақсад ки инстаграм, телефонша падилшаш кунед. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Навбод. аз район тақрибан мегад 2 километр. 5 сотиқ замин дӯстони азиз, замини ҳамвор дорад ки қатъи 3-4 дар хонаи фундаментҳои баланд катӣ. 5 сотиқ замин, фундаментош рехтагӣ аст дӯстони азиз, гирдванашда одамо зиндагӣ доранд. нархаш мегад 37 000 сомонӣ аст, мақсад ки бо муомила дорад. то роҳи калона мегад аз хона 100 метр. хоб рақамҳои соҳибшон аст, кадомто ки мехарем бештар маълумотои пурраша гирем дӯстони азиз. ягон саволтон бошад занг занед ва ягон реклама дошта бошем, маҳрамат рекламатон роӣ кунем, мо дар видеои оянда хуш мекунем дар видео.
мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки хонаи коттедж қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ гипразем пахтакор. дӯстон азиз 2.5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кадаки ҳастад ки ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ ҳамаш дуруст ай. 5 дар хонаи дуошона ҳастад мақсад ки ошхона баня кухнӣ калидор ва ремонтҳои беҳтари обсвет ва термис ҳама чи обшим дорад. ремонтшам зур ай. дастрош намегад хона фурӯхта мешавад бо нархи 570 000 сомонӣ ки муомила савдо ҳам мешавад. 570 та савдош дар назди хона. баъзе одамода ҳам хеле хонаҳо маъқул аст ҳамин хел хонаҳо яъне ки шароитшон мерасад одамоне ки заказ карда будин. хоб рақамҳои акас агар шумо дар маъқул бошад тарафҳои гипразем душанбе дӯстон азиз марамат шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳам. агар шумо хонаи арзон мехаред ё ки ягон намуд замин квартира ки мехаред нархотона дар аз кадом территория то кадом сомона дар комментария мо нависед мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. ба хотири меҳнати мо лайкира занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухтар шаҳри қорғонтепа яъне ки ламаноста пеши автошкола. якхонага квартира ҳастад ки дар дуюм мошина қарор дорад 28 квадрати метр. бо обсвет таъминат дӯстон азиз ҳоҷатхона ошхона баня дорад. квартира мегад бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. дар пеши дом мегад садиқ автовокзал яъне ки термис кондитсионер шкаф телевизор диван палас парда курпача ҳамаи чӯшкати местад. хоб дӯстон азиз якхонага дар дуюм мошина қарор дорад бо ҳамаи чизи чораш назди мактаб ҳама чи ҳастай. ремонтшам барои зиндагитон мешавад. дастрош намегад мефурӯшем бо нархи 195 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. ягон саволтон боша мегад соҳибош занг зане мегад ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳем. рақамҳои дастӣ марамат дига маълумотша гирем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад дӯстон срочная қарор дорад дар ноҳияи хуросон ҷамоати деҳоти ғалаобод ҳамин хел маълумот нависида деҳаи сабзазор обшум ноҳияи хуросон ҷамоати ғалаобод деҳаи сабзазор 8 сотиқ замин дӯстон азиз замин дорад ки 3 дар хона кадагиай. хоб пеши шашум насос гуфтагиай дӯстон азиз хоб аз роҳ мегад 100 метр дуруни хона мегад об ҳастай. қариби об ҳама чи ҳастай назди кишта мегад нархаш мегад 75 000 сомонӣ ҳастай мегад срочна сум дар кора бо муомила мекунем. дар комментария бисёр одамо хоҳиш карданд ки мо аз ноҳияи хуросон хонаҳои арзон монем баъри шумо хонаи арзоне ки дар комментария хоҳиш кардед 75 та муомила савдош мегад дар назди хона. рақамҳои билайни соҳибшон хона коробка бо фундаментош рехтагӣ аст ягон саволтон боша марамат шумо занг занед. агар хона хар боша дар комментария нависед мо мемонем агар шумо реклама дошта бошед ягон хонаи фурӯшӣ марамат хабар мо дар аввали видео монагаса 20 та реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.